салому дуруд дӯстони азиз ва мухлисони сомонаи мо дехонбача. дӯстони азиз, ин наворо пешкаши шумо мегардем аз молбозори ҳулбуки ноҳияи восеб. Бо баъзе сабабҳо мо натавонистем сари вақт пешкаши шумо гардем. дар ин навор барачаҳои майда, гӯсфандои очабача, барачаҳои беоча, хулас моли майда навор кардагем. бениҳоят навори хуб шудагия. дӯстони азиз, наворро то охир тамошо кунед ва ҳатман дӯстони азиз, ин канали нави мо аст. аз ҳамаи шумо хоҳиш дар ин канал низ подписатсия кунед, то аз видеои оянда бохабар бошед. як дастгирӣ кунед. касе ки подписатсия кардаги нест, бародаро ҳатман подписатсия кунед. барачаҳои айширхир то алафхир нархи обтови тамоми намуди 60 ба 1000 тамошо кунед. бародаро ҳатман касе подписатсия кардаги нест, аз ҳамаи шумо хоҳиш подписатсия кунед. боқӣ сарбаланд бошед. дӯстони азиз, саҳар қати молбозори ҳулбуки ноҳияи восе, моли майда, барача, гӯсфандои бисёр дуромадагӣ. нархи навора мебинем. нархи навор чӣ хелай давом шуда. баъд инҷа гӯсфандои почабачаямаш чанди ай 2000 қати очаш гӯсфандо очавбача ай 2000 то 2300 то 1700 1700 сум то 2000 очавбача. бародаро тамом гап нест. шура нишон намете. калон бача дора чанд сум? 2000 не ту нархи бозорӣ табгӯ. ира бачааш кома ду бача дора чанд сумай бад? не яда неста 3000 гуфтеста. пеши камерада арзон гуфтеста. ё харидфурӯшанд. мол бисёр дуром моли майда. сибрин кучуга пайҷида. очавбача чанди шидан? очавбача чанд шид? беши 2800. чанд сум то биё диста роз ханов дагус гӯсфанди ҳамон савдо кар. ай чанд сум то ами конкрет 2800 комиш дадоди? ду тараҷия 5 чӣ? 4 3000 1500 кадеса наи ира қати ӯ 1500 кадеса на кадеса 4 мега ҷошо ва чанд сумша мегзарӣ? ҷош 3000 савдо кунеха соза бешава 2000 гуфтеста ям ду тара 4000 сомон яка 3000 додеста оли савдошон хад роза. неҷа барачаҳои майдаҳа бисёра. баъд барои анаи хел алафхир ҳаста. ё чанди бошанд? 13,000. ира чанд гуфтесай? чандш додӣ? 1000 сумш додӣ? 1000 сум дода надодиста. 1300 гуфтеста. битараф омадагӣ. ин барачаҳои майдаҳ чанд шудака? барачаҳои 400 гуфтеста. 400 калонша чи? ира ҳоли 900 гуфтеста савдо нашуда. 900 савдо нашуда. ёле ана хеле барачаҳои алафхир бисёр шудагӣ. чанди шидан таға? баро чанди шидан? 1300 якним. ана ёра 1500 гуфтеста. ёша 1300 сом. ана хеле мадаги хай бисёр ай барача марача. ана ин баро ё ай ки боша? چند شیدن اکا؟ برو چند شیدن؟ ای اکا بیو بلوگری سلام علیکم چندی گفتی یورا؟ 1100 همش کشکورا؟ کشکورا
Torbara 1100 somoni. Чанд қарна шидаган амино? 4 моҳа шидистан. 4 моҳа майдану 4 моҳа дар монан нестан майдан. Алаф мехрану? Не барашо бисёр ромадистан. Адон каналаёди? Деҳқонбача. Ай тарафам бисёр баро ай майдау калону очау бачау тамоми намудаш ҳастам. اینجا ماشینم اومده بیا ارتیر پول نید نمیداد تو بگارد یوتیوب ده تماشا میکنی او یو تاریخی هم میریسن چندش نکرد؟ این هم مرده بولوش چند های بلندی بلند؟ تو 1000 سوم را دارو 800 سوم تو 1000 سوم همش کشکوره؟ نه نرم باشه یک بوزبالوش چند دار؟ 1000 سوم 800 سوم تو 1000 سوم نه یو چند یا؟ من ماشین کلای بعدی طرف اومدگی اینجا بود انا барачои кизалаи ҷадаго чанди шида накаё баро чанди шида нака 1000 сум 100 сум 100 сум 1000 сум барои чотка иншаллоҳ фоида дорад ин майдачо чи майдачо 400 500 шихра ай нами хел баро ай мошиндам нав омад бародаро ҳама барачаву гусфандои гусфандош чандиам беуча бебача гусфандош кайоқа ине барош бисёрай ай 1000 сум поёнай мега ҳоли фри барраҳат